фурқат хоҷазода додистони вилояти суғд дар нишасти хабариаш ба рӯзноманигорон сабабгорони худкушӣ кардани як зану ду кӯдакашро тавзеҳ дод. санъат ғаффорова сокини 27-солаи ҷамоати дадобои холматови ноҳияи бобоҷон ғафуров рӯзи 29 июн худ ва ду кӯдаки хурдсолашро ба дарёи сир афканда ғарқ шуданд. тибқи санҷишҳои мақомот дар ин ҳодиса маҳбуба саид олимова ва дигар пайвандонаш дар курсии айбдорӣ нишастанд. аз рӯзҳои аввали оиладорияшон муносибати аҳли оилаи шавҳараш нисбати марҳум ғаффорова хуб набуда, мунтазам пас задани обрӯ аз тарафи хушдоман ва дигар аъзоёни оилаи амонҳо мешудааст. баъзан ҳам мавриди латфком қарор доданд. додистонии вилояти суғд нисбат ба хушдомани санъат ғаффорова бо моддаи 109 кодекси ҷиноятии тоҷикистон парванда боз кардааст. ин банди қонун аз 3 то 5 соли зиндонро пешбинӣ мекунад, вале то ҳол гумонбарон боздошт нашудаанд ва дар як суҳбати видеоӣ бо радиои озодӣ ба айбномаи додистонӣ вокуниш карданд. ман 8 маҳ дошад вай одам ки ногапӣ будам хай бенад берим ба салом медод алек мегуфтам, лекин атайно омда ман ба саломам намедод паям намекард. меним берим ба буромда намозгар чунам бача ода пешам медод берим ба амин усталчи буром боз доста мештам. ман вообще ин худкушӣ кардагиш ба ман айбдор не. ман ягон ушқин гавзадагим невайба. хушдомани санъат ғаффорова мегӯяд худу духтараш ба бемории саратон гирифтор ҳастанд ва чанд сол боз тавобати кимиёвӣ мегиранд. аз ин сабаб исрор меварзанд ки чанд вақти охир маҷоли ҷангу ҷидол бо арӯси хонаводаашонро надоштанд. ба қавли бархе аз ҳамсӯҳбатони мо ҳодиса замоне рух дод ки шавҳараш барои муҳоҷирати меҳнатӣ чиптаи ҳавопаймо харидорӣ карда буд. шавҳари санъат ғаффорова омода нашуд дар ин бора шарҳ бидиҳад. рамзги додагӣ минеми намедонам, фақат 3 бор гуфтагишам баъди ҳамон мудда сони шундам ман ки 3 бор расив мерид мегуфта пустагӣ будааст. ин арӯси хонавода моҳи декабри соли 2017 бо писари маҳбуба саид олимова хонадор шудааст ва аз зиндагии муштарак 2 фарзанд доштанд ки яке 5 моҳа ва дигари 2 нимсола буд. кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ хабар дода буд ки ҷасади онҳоро рӯзи 30 июн аз атрофи заминҳои кишоварзии ҳудуди ҷамоати деҳоти дадобои холматов пайдо карда ва ба хок супурданд. ҷои ҳодиса аз макони зисти ин оила тақрибан 3 километр тӯл дорад, вале одамон дар ин ҷо кам гашту гузор доранд ё истироҳат намекунанд. ҳодисаҳои худкушии занон ҳамроҳ бо фарзандони хурдсол дар тоҷикистон бори аввал нест. моҳи апрели соли гузашта дар панҷакен ҷасади як занро бо 3 фарзанди хурдсолаш пайдо карданд. мақомот ҳодисаро худкушӣ номиданд. инчунин сокини деҳаи сумбулаи ноҳияи ҳисор ҳам соли 2018 худ ва 2 кӯдакашро ба дарё андохт. чунин ҳодисаҳо дар шаҳри норак, вахш ва ёвон ҳам сабт шуданд. мақомот дар бархе аз ин ҳодисаҳо мардони хонаводаро бо иттиҳоми ба худкушӣ расондан боздошт карданд. равоншиносон мегӯянд занон ба хотири қасдгирӣ аз хонаводаи шавҳар кӯдаконашонро бо худ қурбон мекунанд. тибқи омори расмӣ соли гузашта дар тоҷикистон 518 ҳолати даст ба худкушӣ задан ё талош барои худкушӣ сабт шудааст. ба гуфтаи мақомот қариб нисфи шахсоне ки даст ба худкушӣ заданд занон ҳастанд. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, ноҳияи бобоҷон ғафуров.